Бардора салом алейкум. Ҳамқа фаҳмондум тонку сераоно гапи бугини гапдона мегин. Ман метонам ки ҳами сирои ҳамира баҷо кунама дар шумо нафаҳмонам. Ё бугум ҳар як чизои ма ана плакияй ҳар як контентам, ҳар як видеое ки роликое мекунем. Неки шумо ба худо одам нашиди баҷо як падешка куне, як Тоҷикистон ба пеш биге, як исосане ки ба худо кадоме доноен, ба ақлен, ба гуфти худат ҳами ремонтора мефаҳми охи грубам шавам кунакта баҷояқ гапи ганда назан. О чӣ дар курай охи? Хайр аст тонисти ма барои охи наметонистагӣ нишон додистам охи. Ту чӣ дар курай? Мо 10 сол пеш ин чизоро медонистему нишон медодем. Накуне хеле гапаем бугини чӣ дар курай? Неми ҳозир лампочкаш дар мегира, гарм намекуна. Лампочкаш дар мегира. Ина кадоме донои ба ақле ина бинавис комментарияда. Неки ман я соз мекунам. Барои ба худо дар кор нест очиша обара. Ами чӣ дар кора? Ами гапои ҳар хел дағал мезанем. Ман нишон додистам барои ҳамо одамо, ҳамо зоте, ҳамо одаме ки намефаҳма, ман ҳавои да дарси адаб нишон додистам. Ник кадоме ки уқа донои охи канали хитакушо доногӣ кадаанги. Ман ҳама одаме ки ниёзмандай наметона шароити ба усто бурдана надора, ман ҳамо одамода нишон метиҳам. Хайриятат ба таник нашаин илтимос да. Ба худо мегирим канала то метам як чизи дига да, як видеои дига идея бисёрай. Мегирем тош метам баъд ба худо мешинем. Мон ҳами ёд додистем завқи дилмон накишем.